аксарият инҷо боварӣ комил дорам ки дар хотирашон ҳаст. Масалан мегӯем давраи вақте ки мо камтар хурдтар будем 15 сол 20 сол пеш барои банан хӯрдан касал шудан дар кор буд. То больница ба нафроид шумо ягон кас банан намехаридам, намеовардам. Якта пирожный, дута банан, якта сок меовардам. Масалан мегӯем, ёки мо вақте ки кӯдак будем, бовар мекунед, то грипп нашавем, мо ба ҳеҷ кас калбаса намехарем. Бачаам чӣ мехӯред? Калбаса. ҳамуна хӯрам умурам гуфтаде. ҳоҷи бачаам ама калбаса метед такте мегезад мепартод. мо масалан мегирем калбаса чӣ месам аманам тунук де короче фаҳмида. Бурида қабати нонба мемондим. нон манамиққа. бо ҳаваям нона хӯрда калбасаша қафо тела мекардем ки охир ба каме какча охираш ба монадага худаша аддел нахӯрда. жвачка эхе намехояд ози одамо. вай калбаса майда мева бу нимаш коғаз ба 7 сомон буд килош. чубо охираш мехӯрем ки маззаш мемонад мефт. баъди вай калбаса 2-3 соат ҳичи намехӯрдед. масалан мегирем якумин ҳолате буд ки агар адданатон бӯи калбаса биёд значит шароитатон наст. мехоҳед давомашро тамошо кунед. шакли пурраи барномаи ҳаҷвии Хабиб Баҳриддинов 33 сирри хушбахтӣ дар самонаи cw.standup.tj. зиёда аз 1 соат ханда, қиссаҳои ҷолиб ва ҳазлу шӯхиҳои дӯстдоштаи шумо.